ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми хонахари шаҳри Кӯлоби Бостонӣ. Хонаи фурӯши имрӯза дар қитъаи рақами 3 мана ҳамон хона аст. Дар ин тараф мактаби рақами 27, ин тараф мегардем мактаби рақами 4. Дар ин тараф роҳи бозори марказӣ мешавад. машрутҳои доимӣ дар ана ҳамон қисмат ҳастанд, рафтуо мекунанд тангинҳоам. Мерем ба назди хона. роҳи омадаи мо, хона имрӯзаи мо мана ҳамин хона аст. Дар назди хона 3 та дарахти арчаи хуб шундагӣ немхел гирдашда бардору решотка гирифтагианд. фасади хуб задагӣ, тирезои пластикӣ, тирезо 3 таш тарафи лаби роҳа нигоҳ мекунад. дохили ҳавлии имрӯза мешавем. Дарвозаи асосии хона ҳамин аст. ҳавлии имрӯзаи мо 8 сотиқ замини назди ҳавлигӣ. гирди хона пурра маҳкам кардагӣ аст. хона дарвозаи асосӣ ҳам дорад. дар дохил 4 дар хона аст, ошхона аст ва як долон ҷои нишасти хуб. 2 та даромадгоҳ дорад. дар ин тараф ҳамом дорад. дар инҷа бошад ҳоҷатхона, 1 та аловхона ва 2 таи дигар оғилу каҳдон мешавад. аловхонаш дар ин қисмат аст, 2 та оғил ва каҳдон дорад. агароташ дар ин ҳамиҷаи дарахтҳои мевадиҳанда, чойлоб бо меваи ангур беҳад як ҳавлии гирди хуб ва хушроҳакак. дохили хонаҳо мешавем. дар дохили мана ҳамин сохтмони мо, яъне хонаҳо мешаванд 4 адад, 1 та ошхона, ҷои нишаст, ҳами зераш яъне поён такхона кардагӣ, банкаву чизотона ҷо мекунем. ҷайвон гирифтагӣ, паталокаш нёкунем пластикӣ кардагӣ, тирезаош ҳам пластикии нағз. дар ин қисмат 3 хонааш, дар инҷа 1 хона ва ошхона. шурӯъ мекунем аз ошхона. мана ошхонаш ҳамин аст. аз ҳамада муҳим тиреза дорад ва бода ҳавои тоза, хуб халадилник мондагианд дар инҷа. ва инаш мешавад хонаи якумаш. мана хонаи якумаш бениҳоят дароз будааст. як таи дигар кондитсионер ҳам насб кардагӣ, парда дорад. инҷа ҷои телевизор худаш набудааст. ҳар касе бихара баъд мегирад телевизорша. роҳи дуюме ки нишонтон дода будам, ҳамун даромадгоҳи дари асосида медорем, дасти чап мана ҳамин дар мешавад. ин хонаи дуюм аст. ин хонаи дуюм аст. ҳамихел қисмиш абои гирифтагӣ аст, яъне зардеворӣ ҳамихел мегем. ва дар инҷа бошад ҳаст хонаи сеюми мо. қандил хуб таъмираш иҷара нағз будааст. ва дар инҷа тирезо ҳами тарафи раҳра нигоҳ мекардам, ҳамонро нишонтон додистам. ва инаш бошад ҳаст хонаи чоруми мо. 4 дар хона. 4 та хонаи хуби калон. бародарои гиромӣ, дар асл ҳамин хонаи қитъа хичон 5 хонаган, лекин и бародар гирифтанду 4 хонагаш кардан. одамо 3 хонагара 4 хона мекунанд, якам 5 хонагара 4 хонага кардагист. аз хонаҳо вақте ки баромадем дар ин қисмат ҳамоми имрӯзаи мо, дар инҷа як ҳамин хел макони дигар аст. ӯро метавонем ки парелкаш бикунем дар оянда. мерем қисмати ҳоҷатхонаву оғила ҳамун чакдонхонаро нишонтон метавам. ҳоҷатхонаш мешавад мана ҳамин роҳрав кардагӣ ва дар инҷа бошад оғил ҳаст. метавонем ки инша каҳдон кунем. аслан ҳаминҷа 3 та оғила, мо якча интихоб кардем, гуфтем каҳдона. мана инаш бошад як оғили дигар. ва дар инҷа аловхона, чакдону дегдону онам хел чизо. обуш меояд бародаро, як рӯз пас. ба охири навор мерасем. хона дар қитъаи рақами 3 аст. аз роҳ ҳамагӣ 50 метр дуртар, 8 сотиқ. нархаш 480 000 сомонӣ. рақамҳои соимувша мемонам, занг бизанен, муомила кунен, камтарак арзон мешавад то наворҳои дигари мо. бародарони гироми қадр, сарпарасти ҳамаи наворҳои мо оби энергетикии нитро, яъне айни ҳол дар дасти мо нитро макс аст.